Ассалому алейкум тамошобинони азиз, апа ухарои меҳрубони ман ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. Имрӯз новинка қабул кардагием, анами намуди двойкора қабул кардем духтаро. Тканиш духтаро японски шолкай, размерошон 44, 46, 48, 50 мераванд. Бисёр хушрӯанд духтаро, лавошон лави до остину вайш сваровски камни қати кардагия духтаро. Нархошон 2100 рубл. ҳар намуди расветкоша дорем духтаро, чӣ хеле ки дар навор дидестен. Рақамҳо рӯи экран дандам муроҷиат кунед, успед кунед духтаро, заказотона оформид кунед. баъд духтаро анаи намуди платьяра қабул кардем, чӣ хеле ки шумо дидестен. Тканиш боша белмандоҳай, размераш 44, 46, 48, 50 мерава. Нархаш бошад духтаро 1600 рубл. Успед кунед, заказотона оформид кунед духтаро. ва боз духтаро анаи намуди двойкора қабул кардем, размершон едини стандартай 46, 56 мерава. Нархошон бошад духтаро 1900 рубл. марҳамат кунед, заказотона оформид карданда успед кунед духтаро. ибора ҳозираш дар наличӣ ҳастай ва размерошон ҳамаша гуфта гузаштам. Расветкошон дар навор ҳастай духтаро. Кадом рангҳое ки дар навор омадагиай наличӣ ҳастай духтаро. чизере ки ман имрӯз навор кардам, размер, нархошона ҳамаша гуфта гузаштам тамошобино. ин видео вақте ки дар ҳамин лентаи ютуби ма ҳаст, значит наличӣ ҳастай духтаро. вақте ки бор кам монд ва ё тамом шид, ман видеоро удалид мекунам тамошобино. ба ҳамин хотир нархҳо беҳад дастрасанд. успед кунед, заказотона оформид кунед. хайр то наворҳои оянда.